дар театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими бошукӯҳи ҳавасмандгардонии даври ҷумҳуриявии Озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат ба таври тантанавӣ баргузор гардид. Дар маросими мазкур робарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, аъзои комиссияи озмунӣ, ҳайати ҳакамон, иштирокчиёни даври ҷумҳуриявии он аз ҳисоби хонандагону донишҷӯён, ходимони илмӣ ва дигар қишраҳои ҷомеа ширкат намуданд. дар озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат аз номинатсияи математика иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гаштам. Хушбахт аз он ҳастам ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо хонандагон ва наврасони ҷумҳурии Тоҷикистон чунин ғамхорӣ менамоянд. Ман дар озмуни илм, фуруғи маърифат иштирок карда сазовори ҷои дуюм гаштам. Миннатдории худро ба гузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки чунин озмунҳоро пешниҳод карда мо дар ин озмунҳо иштирок карда сазовори ҷои гаштем ва моро хеле ҳавасманд карданд. Ман аз номинатсияи физика иштирок кардам. Дар даври якум озмун даври хатӣ буд, дар даври дуюм бошад ин яъне шифоӣ гирифтан. Ман дар ҳарду давр иштирок карда сазовори ҷои дуюм гаштам. Я участвовал в Олимпиаде «Илм, фуруги и маърифат» и за номинацию математики и занял второе место. Дар ин озмун ман сазовори ҷои сеюм гаштам. Миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ва боварӣ дорем ки дар 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшуносӣ, дақиқ ва риёзӣ мо ҷавонон таҳаввулоти илмиеро ба вуҷуд меорем. ҳавасмандгардонии озмун дар сатҳи баланд мебошад ва фикр мекунам ки ин ҷиҳатҳо баҳри пешрафти илми дақиқ дар ҷумҳурӣ мусоидати хуб менамояд. ташкил ва баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат аз ташаббусҳои навбатии беназири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳавасмандгардонии қишрҳои гуногуни ҷомеа ба омӯзишу донишандӯзӣ, навҷӯиву навоварӣ ва истифодаи имкониятҳои илм дар амал маҳсуб ёфта, он тибқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 11 феврали соли 2021 дар доираи амалисозии барномаи 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф бори аввал роҳандозӣ мегардад. Ман дар ин давр аз рӯи номинатсияи биология иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гардидам. дар номинатсияи биология иштирок карда сазовори ҷои дуюм ва тӯҳфа гардидам. тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат имсол озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат баргузор гардид ва мо нахустин иштирокчиён, нахустин ғолибони ин озмун мебошем ва ҷавобан ба ин ғамхориҳои давлату ҳукумат мо дар пайгирӣ намудани сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат ва пешбурди илму маърифат дар кишвари худ саҳми худро мегузорем. дар ин озмун аз фани математика сазовори ҷои аввал гардидам. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам. чунин шароит фароҳам кардам ва мо тавонистем дониши худро бисанҷем. дар озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат иштирок намуда дар номинатсияи биология сазовори ҷои дуюм гаштам. ман хеле хурсанд ҳастам ва миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва инчунин раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мерасонам ки чунин озмунҳоро барои мо ҷавонону наврасон пешбинӣ менамоянд. ният дорам ки ба донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон дохил шуда инчунин дар олимпиадаҳои фанӣ низ иштирок намоям. ҳамчунин мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади иҷрои амри мазкур тамоми чораҳоро амалӣ намуда, дар ин самт пеш аз ҳама қарори раиси шаҳри Душанбе аз 11 майи соли 2021 дар бораи баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат дар шаҳри Душанбе ба тасвиб расонида шуд, ки қарори мазкур масъалаи ташкили даври ҷумҳуриявии озмун ва ҳавасмандгардонии ғолибони онро аз рӯи бахшҳои алоҳида бо пешбинӣ намудани мукофотпулиҳо муқаррар намуд. аз рӯи номинатсияи биология иштирок намуда сазовори ҷои аввал гаштам ва бо диплом ва ҷоми аввал сазовор гардидам. инчунин мукофотпулӣ бо ҳаҷми 35 000 сомонӣ
тақдим гардид. боиси ифтихор аст барои мо ки дар саросари ҷумҳурӣ чунин озмунҳо ва олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ баргузор мегарданд. дар озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат аз фанни химия сазовори ҷои дуюм гаштам. сипосгузории худро ба устоди худ иброҳимов мӯминҷон баён менамоям. имсол ман сазовори ҷои дуюм гардидам. дар оянда мехоҳам ки боз дар бисёр озмунҳо иштирок карда сазовори ҷойҳои намунавӣ гардам. хурсанд аз он ҳастам ки дар номинатсияи химия иштирок варзида сазовори ҷои дуюм гаштам ва шод аз он ҳастам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон чунин озмунҳо ташкил карда шуда истодааст ва боварӣ комил дорам ки рӯз аз рӯз илми ҷомеаи Тоҷикистон пешрафта мегардад, чунки мардуми тоҷик мебинанд ки ғолибон сазовори мукофотҳо шуда истодаанд, рӯ меоранд ба илму дониш ва кӯшиш бар он меварзанд ки онҳо низ дар чунин озмунҳо иштирок варзанд, илми худро татбиқ диҳанд ва сазовори ҷойҳо гарданд. миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонам, чунки чунин озмунҳоро ташкил мекунанд, чунки хонандагон ва донишҷӯёнро ҳавасманд мегардонанд то ин ки онҳо хонданро бас накарда идома диҳанд ва дониши худро сайқал диҳанд. баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар шаҳри душанбе ба сабқати воқеии ҳаводорони илм ва навоварону навҷӯён табдил ёфта, дар давраҳои аввали он шумораи зиёди довталабон ширкат намуда 350 довталаб ба даври ҷумҳуриявиро хат ёфтанд. даври ҷумҳуриявии озмун аз рӯи 7 номинатсия ва 4 давр байни хонандагону донишҷӯён, ходимони илм ва дигар қишраҳои ҷомеа баргузор гардида, дар натиҷа ғолибон аз ҷониби ҳайати ҳакамон ки аз ҳисоби ходимони шинохтаи илми ҷумҳурӣ таъсис ёфта буд муқаррар карда шуданд. барои ҳавасмандгардонии ғолибони озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҳисоби фонди захиравии раиси шаҳр 1 миллиону 600 ҳазор сомонӣ маблағ ҷудо карда шуда, дар баробари ғолибони озмун бо пайравӣ ба сиёсат ва ҳидоятҳои пешвои миллат, омӯзгорони хонандагоне ки шогирдонашон дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои намоён гаштаанд, бо мукофот пулӣ қадрдонӣ карда шуданд. در این آزمون شاگردم با آزاده عبدالوهید از روی نمینه خیمه اشتراک کرد. سوار جای اول پرسندم که شاگردم جای گرفت. نقشه داره که باز از بهتر با شاگردان کار کنیم. شاگردی ما شریف و زرینا از نمینه فن خیمیا سزاوار جای اول گشتند و ما سپاسگزاری خود را با پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان میرسونیم که و ما چنین آزمون‌ها را پیشنهاد می‌نمایند و ما می‌توانیم که دانش خود را با خواننده‌ها پیشنهاد نموده و در آینده چنین شاگردها را تربیت نماییم. волидоне ки фарзандонашон дар даври ҷумҳуриявӣ ҷо гирифтанд, бо ифтихор аз иқдомҳои ҳукумати мамлакат ба дастгирии фарзандонашон омаданду барои донишомӯзии бештари онҳо худро боз ҳам масъул меҳисобанд. دو فرزندم در آزمون علمی فروغ معرفت جای دوم رو اشغال کرده. روز نمینه فیزیکا و شیمیا. بسیار خوشحال هستم و از فرزندام میندارم. کوشش میکنیم که در سال آینده در علم فروغ معرفت فرزندای دیگر هم اشتراک کنند، جایهای نمایان رو اشغال کنند. این به نورسان یک تکانی جدی بخشید، چون که امسال که اعلان گردیدن 20 ساله رشد علم‌های طبیعی در جمهوری اعلان گردیده بود، در سراسر جمهوری این آزمون رفته ایستاده بود تا امروز چماباست امروز اعلان گردید و فرزند من جایگیری جای دوم این آزمون شد در نامیناسیون تکنولوژی اطلاعاتی و من همچون والدین تاکید در آن می‌دارم که ما والدین باید کوشش به خرج دهیم که فرزند خود را در روحیه انسان دوستی و وطن پرستی تربیت نماییم تا اینکه تاجیکستان ما آباد و زیباتر گردد و سهم خود را همچون والدین در تعلیم تربیت فرزند در آن میگذارم که ما باید فرزند خود را درست تربیت کنیم که در آینده نامبرداری وطن عزیزمون گردد. дар идома ғолибони озмун аз рӯи 7 номинатсия бо ҷоми ғолиб, мукофот пулӣ ва диплому сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар вазъияти тантанавӣ қадрдонӣ карда шуданд.